салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизае барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Assalomu alaykum mardumi g'arib, kanali Rashtiji qati Somontiji. Ина шофёри мо, уна мошинаш, ина мошини мо. Ҳама каса гузаштесем границара, дар границаи Маштакова қарор дорем. Ина тағоб Opel Astra F аст бародаро, яъне каравани простой, солаш 93, сӯзишвориш газ бензин, кузов универсални, коробкаш механик, ҳолати хуб. мошин бародаро танҳо ҳуҷҷатҳои солонаш бичидагаи, дигар ягон камбудӣ надорад. мотор, коробка ходовой ҳама 100%. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 26 000 сомон мегӯяд. харидори ане боша бо савдо мешавад. касоне ки харидор ҳастед, рақами рӯи экранда занг занед, маълумоти параттара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ва бародарои азиз, хоҳиш мекунем ки каналда обуна шавед, чунки қариб 90% одамоне ки моро тамошо мекунанд дар канал подписатсия кардагӣ нестанд. ва бародароне ки телеграм истифода мебаред, дар комментария ссилкаи телеграм гузоштагием, ки дар омада обуна шавед. дар ҷо чизҳои бисёри фурӯшӣ бо нархи арзон ҳастай. ва чизе барои фурӯхтан дошта бошед, равон кунед, дар телеграм бепул реклама мекунем. мошини дигари мо бародаро грузовой ҳастай, ки бонгу солиш 2005, сӯзишвориш дизел, коробкаш механик. мошин ҳуҷҷатош бародаро бичидагӣ. қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ, наша 57 мега бо муомила дорад. бародарони харидор ҳастед, рақами рӯи экранда муроҷиат кунед. бародарони азиз, касоне ки билет дар кор боша, марҳамат, билети арзон аз ширкатҳои русӣ Урал хати бародаро, чи аз Тоҷикистон ба Русия, чи аз Русия ба Тоҷикистон, билетҳо бо нархи арзону дастрас аз дигар авиакасо фарқ мекунад. марҳамат, касоне ки дар кор боша, рақами рӯи экранда ватсап ҳастай, метавонед ки муроҷиат кунед. Opel Sedan аст бародаро, солиш 98, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объём 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш беҳтарин. мошин бародаро нав мотор кардаги, обкаткаш баровардагӣ нестай. 4 баллони 90% дорад, стеклоподъёмник, мотор, коробка ходовой ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надорад. соҳибаш Россия дада, мошин просто бекор хоҳе бародаро. сабаби фурӯхтанаш ҳаминай. аккумулятори нав дорад. мошин ҷошро бародар заводӣ мешавад, фақат мегирӣ ҳайл мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 37 мега, харидори ане боша бо камтар савдо дорад. касоне ки харидор ҳастед, рақами рӯи экранда ватсап ҳам ҳастай, метавонед ки муроҷиат кунед, маълумоти параттара аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини дигар бародаро ваз 2110, солиш 2001, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объём 1.5, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин нав мотор кардаги бародаро, аккумуляторашам навай, баллонаш 80%. бародар дастурош насум дар кор бо нархи арзон фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 13500 мега, бо камтар савдо дорад. касоне харидор бошед, рақами рӯи экранда муроҷиат кунед.
Бародаро бисёраш 21099 мепурсида, як Toyota гейм солаш 98, сӯзишвориш бензин, кузов седан, объёми 1.5, коробкаш механик, ҳолати хуб. Мошина чӣ хеле мебинед, тоза, ҳамаш 100%, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. Нашаш 14 та мега, мошин хари аниқ бошад, мега биёяй пеш, мошина бина, савдо мешавад назди мошинда. Бародарон ки харидори аниқ ҳастед, рақами рӯйкунанда занг занед. Мошина албатта Daewoo Leganzi ҳаст ки бародаро пурсида буданд, солаш 97, сӯзишвориш газ, кузов седан, объёми 1.8, коробкаш механик, ҳолати хуб. Мошина ходои бародаро 100% кор мекунад, утилизатсия дорад, техас моторш бочидагай. Қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, наша 12 та мега, ахирон наша, срочно сумда курай, дигар савдо намешидай. Касоне харидори аниқ ҳастед, барои маълумоти паратара ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда занг занед. Мошини дигари мо бародаро Мусо ҳастед, солаш 95, сӯзишвориш дизел, кузов универсалӣ, объём 2.4, коробкаш механик, ҳолати мошин бародаро айвагон гирифтагӣ мега, як дастхати гаштагай, мақсад такси, кори вазмин кардагӣ нестай. Мошин кузовш бародаро камтар кор доштай, техас мотор надора, қарор дорад дар ноҳияи Деваштич, яъне Ғончида бародаро. Чӣ хеле ки наварда мебинед, бари дарда бародаро маълум ҳастед, камтар кор дорад. Қарор дорад дар ноҳияи Деваштич, нашта 33 та мега, бо савдо мешавад. Касоне харидор бошед, марҳамат, рақамҳои рӯйкунанда занг занед. Hyundai Starex, солаш 2000, сӯзишвориш дизел, кузов универсалӣ, объёми 1.9, коробкаш механик, ҳолати хуб. Мошин бародаро ҳуҷҷат, утилизатсия ҳама чия дорад, 14 нафар аст, срочно фурӯхта мешавад. Қарор дорад дар шаҳри Бухтар, наша 38 та мега, бо камтар савдо мешавад. Касоне харидор ҳастед, барои маълумоти пурратара ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда занг занед. Ва бародароне ки мошин хона замин дошта бошед, дар имо ёки WhatsApp сурат ва маълумоташро равон кунед, дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Бародаро Toyota Fielder пурсида буданд, марҳамат, солаш 2014, сӯзишвориш бензин, кузов седан, объёми 1.8, коробка автомат, ҳолаташ беҳтарин. Мошин тоза, матоъ, коробка ходои ҳама 100%, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Наша 63 та гуфтасидай, бо камтар савдо мешавад, харидори аниқ бошад, мега биёяй пеш, мошина бина, савдо назди мошинда. Бародароне ки харидори аниқ ҳастед, барои маълумоти пурратара ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. Ин буд бародаро якчанд та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо моҳи мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар имо ёки WhatsApp-и мо сурат ва маълумоташро равон кунед, дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва касоне ки Канада меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нави мо бохабар шавед. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешрави мо ҳастед. Хайр то наворҳои оянда.